Ассалому алейкум акҳо бародаро очаҳо модаро. Иншоалло автобуси мо худохоҳ рӯзои ҳар рӯз иншоалло ба сафар мебароям. Рӯзои сешанбаи ҷумъа иншоалло худохоҳ прямой бо душанбаи худмон бурда мерасонад шуморо. А дигар рӯзо ба Ташкент, ба Бухоро то Регара ҳар рӯз автобусомон иншоалло ба раҳ мебароям. Масалан ягон мушкилӣ нест, то 25 то 30 килобора метавонед хачон гире баред. Ягон мушкилӣ надорад. Масалан бародарое ки ҳамаш мераванд, ака киҷо меравад иншоалло худохоҳ? Душанбе акаҷон ягон мушкилӣ аст, ягон қисмат аст акаҷон? Не акаҷон ҳама 100%. Масалан интернет нависи чӣ система омади? Акаҷон ман рост гап ҳамин рӯз интернет ютуб номеро гирифтам, занг задам. Омади. Гуфтанд ки ҳамин Бухоро ҳастанд. Бухоро Душанбе Регар. Ё, через Бухоро шуморо мебаранд Регар. То Регара мебаранд бурда шуморо дар ҳақиқатан рост буда омадам бино автобуси люкс. Автобуси люкс, кондитсионер, туалет, ҳама чӣ дорад. ҳама чӣ ҳаст, ягон камбудӣ нест. Ягон камбудӣ нест. Мақсад шоҳиди зиндаи воқеа ва бино шукронаи худо тоза ягон камбудӣ нест. Ягон камбудӣ нест. Худованд нигаҳбон бошад. Акаҷон роҳи сафед иншоалло бо дар хизмати шумо. бачаҳо лайка бужиқе шумо дар ҳамин номеро занг мезанед. ина бачаҳои тоҷикои худмон ҳастанд, дастгиритон мекунанд. беҳтарин аст. ягон камбудӣ, ягон мушкилӣ нест. надидест мо акаҷон. беҳтарин фирмаи ҳамза беҳтарин аст. бале, беҳтарин. маромат кунед, ина иншоалло дурмаи автобус монашон метавонад. Ягон мушкилӣ надорад. ин автобусои мо люкс аст. ин автобусои мо ҳамаш нав аст, ягон камбудӣ надорад. иншоалло соҳ саломат шуморо то ватан через Бухоро иншоалло то Душанбера шуморо бурда мерасонад. ягон мушкилӣ надорад. ин автобусо ҳамаш нав аст, каменкоҳош наванд. иншоалло худо хост соҳ саломат рафта мераса иншоалло. ман арумай шом метим ягон вай нест. ина бародарам иншоалло Ташкент, Самарқанд, Бухоро иншоалло раҳ медаванд. Дарам мераванд. ратна бро хизмат борбун. ҳама юзбун. ҳама автобус ёхтума ки? автобус дурма. Люкса қане дид шундай кетяпсиз, акалар. Тамоман ешиз ҳама бо даволу боряпсиз, акалар. Ассалому алейкум акалар. Бро камчилик борма акалар? Бро проблема кои? Всё нормально? маромат кунед, занг зада иншоалло через Бухоро худо хоҳад то Регари худмона иншоалло бурда шуморо мерасонед. автобусои мо ҳамаш наванд. 30 килобори хитона иншоалло метавонед ки гиред. борои хитона иншоалло дар багаж мемонед. ҳамаша стреч мезанем, ҳамаша закони гирифта мемонем. то 30 килограмм метавонед хатитон гиред. иншоалло 24 соат акҳо бародаро очаҳо дар хизмати шумо ҳастем. мақсад дар WhatsApp наистем, местоположение мепартаем, метро Домодедовский даем. мақсад лайкро зер кунем. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем.